дар ноҳияи ҷайҳуни вилояти Хатон боз ду иншооти варзишии дигар низ барои гузаронидани мусобиқаҳои волейбол ва баскетбол сохта мавриди баҳрабардории дӯстдорони варзиш қарор дода шуд. Иншооти мазкур дар маркази ҷамоати шаҳрак аз ҷониби як тан соҳибкори ватандӯст Қудратулло Сабуров бо маблағи 240 000 сомонӣ бунёд гардидааст. Корҳои бунёдгароӣ бо сатҳу сифати баланд тӯли 6 моҳ идома ёфта, дар он шароитҳои ҳозиразамони варзишӣ фароҳам оварда шудааст. метавон гуфт ки бо таъсиси иншооти варзишии навбунёд имкон аст ки ҳатто шабона низ дар ин макон мусобиқаҳои гуногуни сатҳи баландро ташкил намуд. ҳамчунин баҳри солимгардонӣ ва ба обу тоби бадан машғул шудани сокинон ба варзиш ва тарғибу тарзи ҳаёти солим дар шафати ин ду майдон шароитҳои хуб фароҳам оварда шудааст. дар партави дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат пешвои муаззам миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ин майдончаи варзиширо дар маҷмӯъ комплекси варзишӣ сохта ба истифода додем ба мақсади дастгирии ҷавонон тӯҳфа бахшида бар ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳуриямон мебошад. дар маросими кушодашавии ин ду майдони варзишии солимгардонӣ раиси вилояти Хатон, масъулини ноҳия ва дигар меҳмонон иштирок ва баромад намуда иброз доштанд ки ин ташаббуси соҳибкор боиси дастгирӣ буда метавонад солҳои зиёд барои наврасону ҷавонон хизмат намояд. бояд гуфт ки то ин ҷониб ҳарчанд дар муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи ҷайҳун 6 дастаи волейболбозон таъсис додаву бо назардошти имконоти мавҷуда дар мусобиқаҳои гуногун низ фаъолона ширкат меварзанд, аммо то ҳанӯз дастаи баскетболбозон вуҷуд надошт. ҳамакнун ки майдончаи муосир барои бозии баскетбол таъсис дода шуд, имкон аст ки бо ташкилу гузаронидани мусобиқаҳои мухталиф аз рӯи ин намуди варзиш беҳтаринҳо интихоб гардида дастаи баскетболбозон низ ташкил карда мешавад. طبق اطلاع مدیر بخش کار با جوانان و ورزش ناحیه جیهون محمد شریف زبیدوف تا امروز 16 انشاءات ورزشی به نقشه گرفته شده الکی 10 عددش را ساخته و مورد بهره برداری قرار دادند و در 6 عدد انشاءات باقی مانده کارهای ساختمانی با صورت بلند ادامه دارد. گزارش پرویز خورشید برای برنامه اطلاعاتی خبر از ناحیه جیهون.